тарзи таҳияи суманак аз як коса гандум. Як коса гандумро дар об тар мекунем ба муддати як шабона рӯз. рӯяшро бо дока мепӯшем. ва дар як рӯз 3 бор об мепошем. ба ҳамин тартиб. аллакай 3 рӯз гузашт ва дар 3 рӯз гандуми мо аллакай комилан неш задааст. он гуна ки мебинед дар навор гандуми мо неш задааст ва ана ҳамин вақти омода кардани суманак расидааст. яъне замоне ки неши суманак нуқрагин аст. яъне ҳатман бояд ана ҳамин ҳолат ки нешашам 1.5 сантиметр аст вақти омода карданаш ва набояд ки нешаш сабз шавад. агар сабзии он зиёд шавад он вақт суманак талх меояд. ана ҳамин ҳозир вақти тайёр карданаш аст ва аз суманаке ки нешаш сабз аст суманак талх меояд ва он фоидаовар ҳам нест. барои як коса гандум мо 4 коса об мегирем ва кам кам дар блендер об илова мекунем. онро ба софӣ равон мекунем. чор коса об илова кардам барои як коса гандум ва боз то ҳадди охир кӯшиш мекунам ки шираи гандумро ҷабида гирам ва боз онро ба дока меполонам. суманакро ман дар деги суннатии худам мепазам ва ягон равған ёки шакар ёки набот истифода намекунем. танҳо дар шираи гандум тайёр мекунем ва суманаки асл ҳам ҳамон аст ки дар шираи гандум тайёр мешавад ва дору ҳам ҳамон ҳисоб мешавад. яъне ба он равған илова кардан шакар ё набот истифода кардан ғалат аст. дар рафти кор ман боз дар ин бора мегӯям. ҳозир ба дег ман 4 коса орд меандозам. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ва акнун кам кам шираи гандумро илова мекунам.
омехта мекунам то ин ки кулула назанад ва хуб ҳал шавад. ҳоло ман оташро гирён накардам. нағзакак мекобем ки кулула надошта бошад ва хамири мо бинед мисли отала шуд. ҳоло ҳам мекобам ки кулулаҳояш аз байн равад. раҳмони раҳим шурӯъ мекунам. қисмати аз ҳама қини суманак сар мешавад. инҷо беист бояд бикобем. ҳатто 1 сония ҳам наистем зеро тагаш мегирад. қисмати қинаш ҳамин аст. дигараш он қадар кори қин нест. кадбонувони азиз, ҳамон гуна ки мебинед оҳиста оҳиста суманак ранг бароварда истодааст. ҳарорати мо мӯътадил аст, яъне оташ набояд баланд бошад ё пасти бад бошад, яъне дар оташи миёна. ва ҳамон гуна ки мебинед беист мекобем. ҳамон гуна ки мебинед оҳиста оҳиста рангаш тағйир меёбад. дигар беист кофтанаш зарурият надорад. аллакай ба ҷӯш даромадааст ва тунук шудааст. то кадом замон бояд кобем? то замоне ки ғафс шавад, рангаш пурра тағйир меёбад. баъд ба он об илова мекунему дам мепартоем. ҳоло то ин вақт 1 соат вақт аст. яъне тақрибан ҳамаи ҳамин раванд 1 соатро мегирад. кадбонувони азиз, ҳамон гуна ки мебинед суманак ғафс шуд. обаш 2 баробар ё қариб 3 баробар ҳам гӯем кам шуд. акнун вақти илова кардани об ҳаст. аллакай кофтанаш душвор мешавад. бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. кам кам обро илова мекунем. баъд аз илова кардани об 2-3 дақиқаи дигар меҷӯшонему баъд дам мепартоем. ба муддати 2 соат дам мепартоем. баъди 2 соат оташро хомӯш мекунем. дигар сарпӯши дегро намерасем ва бо анамин то ҳарораташ вайрон нашавад, дамои дег вайрон нашавад ва онро бо дастархон гарм мепечонем. ба муддати 8 соат мепечонем. расидан мумкин нест, барое ки ҳоло ҳам раванди пухтан идома дорад ва баъди 8 соат суманакро мекушоем. бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. суманаки мо омода аст. бинед баъди 8 соат як бор хуб омехта мекунам ва аллакай комилан омода аст. омода шуд. аз 1 коса гандум ман 2 литр суманак гирифтам. ҳоло ҳам суманак гарм аст. барои ҳамин ҳоло то 24 соат ранг мекушояд ва ин рангаш ҳоло боз тағйир меёбад.